ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам ранги ҳаравақта Рамазон. аз ҳамин канал боди хатар видеонаворо то охирша тамошо мекунем. бохабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ваз 2106 сар шудагӣ то Круслера мебошад ки мошинҳои шумо ҳам дар комментария нависондагӣ биден дар ҳамин ҷо ҳам қарор дорад. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 156 сомонӣ. касоне ки дар канали мо то ҳозира обуна шидагӣ нестай, обуна шава и дар видео лайка биҷиха. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. якум мошини фурӯшии мо мебошад Opel Hatchback ки соли бароишаш 1997 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар Мумнобод. объём мотораш 1.6 литр. сӯзишворӣ бензин газай, коробка передач механикай. нархи мошин 35000 сомонӣ. мошинча зури бада ягон камбудӣ надорад, ягон ҷои задагӣ пусидагӣ ҳам надорад. ҳамаи ҷош 100%. салонаш тоза акай. чӣ хеле ки дидестен сурата худшан тоза акай мошин. боз маслиҳат гуфта мекунем, агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дуюм ваз 2107 соли бароишаш 10004 дар ҳолати нормални қарор дорад дар фархор. объём мотораш 1.5 литр. сӯзишвориш бензин газай, коробка передач механика. нархи мошин 8500 сомонӣ. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. сеюм Opel Caravan Простой соли бароишаш 1995 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 1.6 литр. сӯзишвори бензин газай, коробка передач механика. нархи мошин 25000 сомонӣ. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. чорум ваз 2107 соли бароишаш 10002 мебошад ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 1.6 литр. сӯзишвориш бензинай, коробка передач механика. нархи мошин 11000 сомонӣ. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. панҷум Hyundai Porter дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар Масҷоҳ. нархаш 48000 сомонӣ аст. мошина балон нош, аккумулятораш нав мебошад, мотораш хубай ки масла намехӯрад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. шашум Chevrolet Cruze соли бароишаш 2013 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 1.8 литр ки сӯзишвориш бензин газай, коробка передач автоматика. нархи мошин 93000 сомонӣ. пробегаш 76600 километр аст. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан мебошад. мошин ҳамаи ҷош 100%. ягон камбудӣ надорад. литсензияш то 2023 мебошад ки айни ҳол дар такси кор ба қайд гирифтагианша. задни камера дорад, салонаш кожа мебошад, сидени абагреф мебошад. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум Hyundai Starex соли бароишаш 2001 ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Душанбе. объём мотораш 2.4 литр. сӯзишвориш дизел, коробка передач механика. нархи мошин 25000 сомонӣ. мошин 4 балони нав дорад. нав гуфтестай соҳибаш. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед. ҳаштум Opel Vectra Простой соли бароишаш 1992 ки дар ҳолати
нормални қарор дорад дар истаравшан абиё мотораш 1.8 литра сӯзишворӣ бензин газай коробка передач механика нархаш 10,000 сомония ки мошин срочно фурӯхта мешавад боз арзонам мешавад агар харидори аниқ бошед балонош навай 4 балон агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. Ноҳум Chrysler 300 соли бароишаш 2007 ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар кӯлоб абиё мотораш 2.7 литра сӯзишвори бензин газай коробка передач автоматика нархи мошин 70,000 сомония ранги мошин сафед аст кузаш седан мебошад мошин срочно фурӯхта мешавад техосмотраш тонировкаш нав кардагия краскаш радное агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. Даҳум Hyundai Starex соли бароишаш 10,000 сол мебошад ки дар ҳолати нормални қарор дорад дар шаҳри Душанбе абиё мотораш 3.0 литра сӯзишвори газай коробка передачаш механика нархи мошин 35,000 сомония агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед. 11 ВАЗ 2106 соли бароишаш 1993 ки дар ҳолати нормални қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд абиё мотораш 1.6 литра сӯзишвори бензин газай коробка передач механика нархи мошин 5,000 сомония ранги мошин зард аст агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. 12 ВАЗ 2107 соли бароишаш 1999 мебошад ки дар ҳолати нормални қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд абиё мотораш 0.6 литра сӯзишвориш бензин газай коробка передач механика нархи мошин 12,000 сомония ранги мошин сафед аст кузаш седан мебошад балонош чиёта навай мошин срочно фурӯхта мешавад 4 балони нав дорад аккумулятораш нав кардагия техосмотраш ҳам нав мебошад агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед моро ҳамроҳӣ кунед то охири видеоро. 13 Hyundai Porter дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Хуҷанд нархаш 45,000 сомония аст агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. касоне ки дар канали мо то ҳозира обуна шудагӣ нестай обуна шава и дар видео лайка баҷиқа мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшӣ ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед охироншай Nexia 14 Nexi Daiwo соли бароишаш 1995 ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ёвон абиё мотораш 1.6 литра сӯзишвори бензин газай коробка передач механика нархи мошин 18,000 сомония агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз видеонавори мо ба охир мерасад дар ҳамин ҷо хайр то видеои дигар сарбаланду хонаобод бошед моро ҳамин хел дастгириро фаромӯш накунед.